алейкум бародаро, бисёритон оиди арматури эронии маркаи 400 ё ки маркаи 500 мепурсен. Мегӯянд ки мисол дарозиш чӣ хелай ранги расист ки қазоқи дарозиш 11.70 ё ки мисол 12 метрай. Арматури эрон дарозиш 12 метрай, маркаи 500 дора, бо маркаи 400 ам дора. Нафарҳоеда ки дар корай сохтмон дорем, ҳам маркаи 500 дорем, ҳам маркаи 400. Барои заказ ширкати Бахстрой занг мезанед, муроҷиат мекунед, мо доставка ҳам дорем, бурда мерасонем. Сохтмончие ки хона месозен, ягон нафарое ки коттедж месозен, ин нисбати арматури тоҷикӣ ҳам арзонтарай. Ҳозир як тона арматури тоҷикӣ дар завод 7400 сомонай, не ки маркаи 200 дора, маркаи 200 метр дарозиш 50-85, не ки арматури эрон боша 7100 сомонай, маркаи 500, маркаи 400 метр барои сохтмонтон ба қуввати хушрӯай. Нафароеда ки дар корай ширкати Бахстрой занг мезанед, муроҷиат мекунед, мо шумода бурда мерасонем. Як пачкаш 2 тона дора. Нафароеда ки 2 тон боло дар корай занг занед, мо мошин ҳастай 2 тона ё ки 4 тона ки дар кор боша рӯитон